ҳамин шабу рӯз аз корхонаҳои истеҳсолӣ фаъолияти дучанд талаб карда мешавад, зеро дар чунин вазъи кунунӣ корхонаҳои саноатӣ имкон доранд сокинонро пурра бо маҳсулоти ниёзи аввал таъмин намоянд. Корхонаи ордбарории ноҳияи Шуғнон бо дастгирии бевоситаи агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят бунёд гардида, муддати чанд сол аст ки сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро бо нави орди хушсифат таъмин намуда истодааст. Дар вазъи имрӯза низ фаъолияти корхона хуб ба мушоҳида расида, танҳо дар соли ҷорӣ 1000 тонна гандум аз ҳисоби агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба корхонаи мазкур ҷудо шудааст. айни замон аллакай 250 тонна гандум ба корхона барои коркард ворид гардида, ин раванд ба таври мӯътадил идома дорад. خیلی که شما شاهد گشتید در انبارخانه کارخانه ناحیه شغنان زیاده از 120-130 تن ارد نوع یکم و دوم ذخیره شده است. در یک شبانه روز ما زیاده از 25-30 تن گندم استحصال میکنیم. زیاده از 250 تن گندم در انبار استحصال نشده است، ولی گندم ذخیره شده است و ما با مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان گفتیم که من گندمای ما از دولت‌های همسایه از ازبکستان و از قزاقستان آمده هستند. در واردشوی گندم از ولایت ختلان به ولایت بدخشان ادامه دارد. اطمینان داریم که مردم بدخشان را با این محصولات خوراکواری پورا تامین می‌نماییم. боиси зикр аст ки дар корхонаи мазкур зиёда аз 30 нафар коргар ҳамарӯза фаъолияти мунтазам дошта, баҳри таъмини сокинони вилоят бо орди нави якум ва дуюм саҳми хеш гузошта истоданд. ҳамарӯза аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба бозорҳои қаламрави вилоят миқдори беш аз 10 тонна орд ва дигар маҳсулоти ниёзи мардум ба фурӯш гузошта мешавад ки барои пешбурди рӯзгори бошандагони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон заминаи воқеӣ хоҳад гузошт. масъулини корхонаи ордбарории ноҳияи Шуғнон сокинонро бовар мекунонанд ки қодиранд мин баъд низ бо фаъолияти самаранӯки худ бошандагони вилоятро бо маҳсулоти озуқаворӣ, хусусан орд дар тамоми сол таъмин намоянд.